салому дуруд ба шумо дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 16 апрели соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардем баъри шумо. ҳам фикри бонувона кардагем, ҳам фикри бародарора, ҳам фикри асабои шуморо низ дӯстон. навор бениҳоят хуб мегзарад. хоҳишмандам аз аввал то охир тамошо кунед. ҳатман барои реклама кардан муроҷиат кунед. аз наздик рафта хонаи шуморо бидундор мекунам. баҳри бинандагон ҳатман пешкаш мекунам дӯстон. аз шумо чиз намеравад, лайкора бизанем бардоро. Дӯстони азиз, салому алейкум. Бо шумо ҳастам Фосият Шаронский, майстри ширкати Атоми, ва имрӯз мехоҳам шуморо дар бораи солнцезащитный стик ай ширкати Атоми камтарак нақл кунам. аввалан дараҷа дар тюбикҳои беҳад хушрӯ ва босифат ҷойгирӣ шудагие ки шумо агар ира истифода баред, нигоҳ кунед 50+ офтоб да пӯсти шуморо зебо нигоҳ медорад. ман ки дер сар кардам истифода бурдана ин мавсимда аллакай савзина будам, сиёҳ шидам. лекин шумо ҳатман истифода баред, чунки маҳсулотҳои беҳтарин дар ширкати Атоми бо нархи дастрасанд. барои ҳамкорӣ рақамҳои мо нависед ва мо шуморо дастрас мекунем ҳама маҳсулотҳои ширкати Атомиро ва метавонем регистратсия кунем ки худтон харидорӣ кунем. мегзарем ба эълони аввал дӯстон. бибинед эълони аввал чие. бале дуруст дӯстон, каме аз мавзӯъ берун баромадем, аммо ин чизам ба мову шумо лозим аст. ба мо духтур ҳатман лозим мешавад. бибинед акбардор, мо айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем, дар назди беморхонаи Калон. 6 ай вокзал, таксиёи седа омадем бардору фаромадем ҳамҷа. дар ин ҷо дӯстон стоматология аст барои дандон. агар шумо бихоҳем брекет бизанед, дандонҳоро мехоҳем ки шумо рост кунед дӯстон, аз кадом намуди дарди дандон шумо вақте ки азият мекашед, ин бениҳоят асабрас мешавад бардоро. метавонед ки шумо ҳам якада ҳатман муроҷиат кунед. дар назди беморхонаи наркология аст дӯстон. ина марҳамат условияро хитоназӣ мебинед дӯстон. хуб, дарунам нишон додагем, ба ҳазу бошед. касе ки дандонша агар кадом намуд дарди дандони оддӣ, милки дандон, хинак задани дандонҳо, аз кадом намуди бардору дарди дандон, хулосаи гап шумо азият мекашед, биёед ҳами шаҳри Кӯлоб. ибҷа бародармон тӯли 4 сол аст ки стажикорӣ дорад. дар кори худаш 100% ҷавоб мегӯяд. доктори стоматолог дӯстон, Абдуллозода Заробиддин. рақамоша мондагиам. ина марҳамат, метавонед ки шумо занг бизанед. даруна биёнед, ҳолата бинед дӯстон, бениҳоят тоза аст. инҷа ба қонуну қоида, ба талаботи худаш ҷавобгӯ аст. яъне тӯли чанд сол ака кор киса хилад? 4 сол. дидем бардору тури 4 сола ки ҳамҷа кор ва фаъолият мекунанд. дар корҳои хичон, яъне ки дар качестваш 100% талабот дошта, ҳатто ки ҷавобгӯ ҳаст бардоро. ина марҳамат асабрас аст. медон дарди дандон, бихоҳем ки сафед кунен, бихоҳем ки сангоша баровонен ёки пломба мондан, хулосаи гап тамоми коре ки барои дандон ҳаст мекунанд. тамоми корҳо. лайкора бизанем бардору мегзарем ба эълони димон. эълони димон чи ай? ҳатто ки асабои шуморо мо ба назар мегирем ки шумо асабонӣ нашин сар аввал. хонаи фурӯши дӯстон дар шаҳри ҳисор аст. дорои 3 ҳуҷра, боз 3 сотиқи дигар замин аст. уҷа кухни бад, хонаи заминӣ, 3 ҳуҷра. ага ҳолат састаи бениҳоят идеални, 100% дар талаботи худаш ҷавобгӯ аст бардоро. нарх бошад 350 000 сомонӣ 3 ҳуҷра ага аст. дорои 3 сотиқи дигар замин. бибинед, метавонед ки бо пизи шумо бардорҷоно агароткарӣ кунед. бениҳоят хуб аст. дар шаҳри ҳисор, дар назди беморхонаи Калоне ки дар шаҳри ҳисор аст бардоро, анами хона наздикишта, яъне назди беморхонаи Калонда. беморхонаи соҳилӣ ҳам ном мебаранд авҷа. касе ки аз шаҳри ҳисор бошад, ин тарафҳоро шумо 100% медонед. дӯстон, ҳуҷраҳо маълум, сотиқ маълум, нарх маълум. рақамҳои 907 59 59 46. ина рақамҳо ҳам маълум дӯстон. ватсап, дастияка, марҳамат муроҷиат кунед. харидан аз шумо, интихоб аз шумо. хулоса эълони сеюм мегзарем дӯстон.
боз як хонаи арзон дар шаҳри Кӯлоб аст, дар Боғабиб. Бигем Боғабиб ки ҷуда бошад, аз замин бардуру вокзал бишнед тангинои седа ё ки таксиёда рост Боғабиб мебаратон. Бача дорои 4 ҳуҷра плюс и боз 10 сотиқи дигар замин дорад. Нарх бошад 240,000 сомонӣ, бениҳоят нархи арзон капе гуфтесанд. Айни ҳол хатон медонед ки бардуро хона рӯзтарӯз қимат аст. Рақамҳои 934 тисел WhatsApp дастиака 934 51 8998 термекс ҳаст, ҳамом ҳоҷатхона ҳаст, тому условия бардуро ҳаст. хулоса гап танҳо даромада зиндаӣ кардан аст халос. ина марҳамат занг бизанед када касе ки аз шаҳри Кӯлоб хона харасен. рафта як мартиба аз наздик бинед. нарху таври нагира бардуро раҳамета миен. мегзарем ба эълони чорум агар хато накунам. боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. Бача ис ҳолата бигир. И каткут бовар кунӣ агар худам намаъқулай. Маблағ надорам ки худам бихарам. Дар назди кошзавод бардуро ноҳияи Данғара ҳамхоя завод аст, кошзавод. 3 ҳуҷра дорад. дорои 6 сотиқ дигар замин. нарх 400,000 сомонӣ. рақамҳои 907 86 86 36. WhatsApp дастиака муроҷиат кен. об ва барқ ҳаст дӯстон, ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳаст, гирди хона плюс и маҳкам кардагиай. Фақат медрои зиндагӣ мекунем халос. ина марамат касе ки харидор аст бардуро занг бизанем. 400,000 сомонӣ нарх боз муомила дорад ҳатман. Данғарам бениҳоят обод шуда истодааст рӯзтарӯз. эълони панҷум мегзарем дӯстон. боз як хонаи фурӯшии арзон ки инаш бошад бардурои азиз 3 ҳуҷра дорад ва 8 сотиқи дигар замин бо нархи 159,000 сомонӣ. ина марҳамат шербачо, касе ки ай Данғара бо нархи арзон хонахар бошад агар занг бизанед када ҳатман яъне занг бизанед дӯстон. рақамҳои 907 44 33 61 WhatsApp дасти марҳамат. хона дар наздикии бозор аст. об ва барқ ҳаст дӯстон. об ва барқ дорад. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% омода. медрои зиндагӣ мекунӣ шербача. дигар чӣ ҷои таърифш аст. агар нархаш қимат бошад дӯстон, фикри ақидатон ҳатман дар комментария нависен. ва як чиза гуфтамонам ки дӯстон, касе ки хона кредит бита агар дар рақамҳои ман муроҷиат кунед, барои бинандагон пешниҳодшон мекунам. чунки хонахоро бениҳоят зиёд аст, мега ака илоҷ боша агар хонаи ба кредит. касе ки кредит метем бардуро хонаотона, ина марҳамат занг бизанед мудо. эълони шашум мегзарем. инаш квартира дӯстон аз Душанбе. дар райони ами Фирдавсӣ қарор дорад, назди бозори Сахованда. дар райони Фирдавсӣ назди бозори Сахова. дорои як ҳуҷра дар якум ошона аст. ба шумо тамоман лифт дар кор намешавад дӯстон. 30 метри квадратии обшӣ 350,000 сомонӣ нарх. рақамҳои 111 23 92 92. WhatsApp яка ва ҳам дасти яка марҳамат дӯстон бардуро подписчикои муҳтарам маҳбултон бошад. занг бизанед. гапи лишни дар кор нестай. комментария безеб нанависед. чунки ин нархҳоро ман айдили худам намемонам. марҳамат. эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восӣ аст. деҳаи Нонҷемас агар шунида бошед дӯстон. деҳаи Нонҷемас дорои 4 ҳуҷра плюс и 10 сотиқи дигар замин аст. 159,000 сомонӣ. ҳолати хона аз нуқтаи назар дӯстон хатан дида истодаин. томи корш кардагиай и расмо суратҳои пешаяне фақат ки як хонара косметика мекунена халос. як косметика. бо бале дӯстон баъд аз гирифтани хона расход ҳам дора. анаи шахадам бардоро ба монтаж кардагиам. ҳолати хона шкатур кардагиай. просто косметикаш мондааст халос. эълони ҳаштум мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд аст. бардори Хуҷанд буда марҳамат занг занедтон. дар шаҳри Хуҷанд дар 32 микрорайонаш дорои як ҳуҷра дар якум ошона обши 47 метри квадратӣ. ҳози бардуро дар Душанбе 47 квадрата бовар ки агар 5 хонага кистанд. як хонаи калони кушод 47 квадратай. боз плюс и дар якум ошона. нарх бошад дӯстон 385,000 сомонӣ. боз ҳатман муомилаи номи канали мо занг бизанед.
шумода муомила мекунад мардумро. Бе ягон мамнуият. Рақамҳои 921 10 42 40 WhatsApp яка даст яка. Оба барқ дар ҷа тамом мушкил нест. 100% дӯстон. Фақат даромадан зиндаӣ карда мемонад халос. Тамоми нуқтаҳои хизматрасонӣ ҳаст. Мактаб ҳаст, мағоза ҳаст дӯстон. Ҷойи обуда яъне. Мегзарем ба эълони наҳамон. Боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, инаш бошад дар 8 микрорайон дар назди мактаби Чехова. Мактаби Русия аст ду тарафо. Дорои як ҳуҷра 6 ошонада қарор дорад. 38 метри квадратӣ аст. Нарх бошад 265,000 сомонӣ. Рақамҳои 921 10 42 40. Акамон WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ дорад. Маромад муроҷиат кунед. Медонем ки бар дурӯ нархҳо арзон аст дар шаҳри Хуҷанд назар ба Душанбеву Ваҳдат. Дамидаҷо беҳад қимат аст хона, баро ки сентртан. Боз квартираи фурӯшӣ дӯстон эълони даҳамон мегзарем дар Норак аст. Дар деҳаи Дисабур. Норак ҳам хеле деҳа дорад, ина фаромӯш накунед. Дар деҳаи Дисабур. Дорои як ҳуҷра дар ошонаи деюм 37 метри квадратӣ. Бибинед ки нарх 297,000 сомонӣ. Ин хеле ҳолатиш қатъие. Касе ки ай Норак мақсад хонахар бошен шербачиҳо, маромад акада занг бизанед. 37 квадрат дорад дар деюм этажай. Як ҳуҷра дорад. 297,000 боз муомила дорад. Ина маромад рақамҳои 007 88 89 99. Акамон WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ дорад. Бе ягон мамнуият 100% метавонед муроҷиат кунед. Бардурам лайк ҷои бесим бомоне ашмо ҳеҷ чиз намеравад. Подписатсия камонед. Хонаҳо ба кредит бошад, бе кредит бошад, чӣ гуна бошад, набошад, бардуро метавонед ки дар рақамҳои рӯи навр буда ба мо муроҷиат кунед. Дар наврҳои баъдӣ насиб боша эълонш мекунем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. Наврро тамошо кардем, лайк монед. Ман миннатдор. То наврҳои оянда худо ёр мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон.